побольше надо? Побольше сделать его? Огонь. Да, побольше сделай. ассалому алайкум, духтарои азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. ҳозир камтарак духтаро ҷамъ шаванд, баъд оиди кадом мавзӯъ эфири имрӯза ман мефаҳмонам ва якҷоя пухтупаз мекунем. духтаро эфир ки поделиться кунед. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям. духтаро, чихеле ки ман гуфтагӣ будам, мо ҳар ҳафта розыгриш мегузаронем, яъне озмун барои онҳое ки кабинеташона фаъол кардан наметавонанд, барои онҳое ки камтарак баллошон намерасад барои зарплата гирифтан, маош гирифтан. ана ҳамин гуна тез мо озмун мегузаронем. ин дафъа бошад озмуни мо камтар дигар хел мешавад. 2 нафар соҳиби хемохем мешаванд, яъне ки 2 нафара аз командамон мо дастгирӣ мекунем ва онҳое ки ба хемохем ниёз доранд равона мекунем. 2 зан дар командаи мо ба нами хемохем ниёз доранд. ба ҳамин хотир мо 2 хемохема ташкил кардем ва равон мекунем. балоша дигар нафарова мегузаронем. хемохема бошад боз 2 нафари дигар, ба хулоса 4 нафар хурсанд мешаванд аз ин розыгриш. сар мекунем духтаро. баъдан бошад ман хамири пирашки шӯридагӣ якҷоя пирашки омода мекунем. чун ҳар вақта приложение рандом кати айни замон 40 нафар бозӣ мекунанд, иштирок мекунанд духтаро дар розыгриши мо. ана ҳозир сар мекунем. ина аввал туғрӣ мекунем аз 1 то 40. ана духтаро сар мекунем. бисмиллоҳ гуфта рақами 1 апаи моҳрӯ бурд кардан. табрик мекунем. моҳрӯ доска гирифтагим не ки инҷа хамир дорам, ба ҳамин хотир моҳрӯ, апаи моҳрӯ, рақами 1 апаи моҳрӯ. ина духтаро навиштам. дальше рафтем. рақами 15 апаи фазолат. рақами 15 апаи фазолат духтаро. ана 2 нафар ҳамагӣ апаи моҳрӯ ва апаи фазолат духтаро. апаи фазолата ва апаи моҳрӯ табрик мекунем. барояшон хушбахтӣ хоҳонам, хурсандиҳо хоҳонам, саломат бошанд, сарбаланд бошанд. акнун духтаро пухтупазамона давом медиҳем. ман чихеле ки гуфтам хамир шӯридагӣ будам, пирашки картошкагӣ. ина инҷо равғана рехтам. Так, масло еще нет. Еще не горячее. Где полотенце? инҷа бумажный салфетка мемонам, то ки равғанаш барои бисёр нашуданаш пирашкия. Так. духтаро лайка фаромӯш накунед. эфир дастгирӣ кунед. ҳозир ман пирашкия медозам. так покажи, Настюша. ина духтаро пирашкиҳои мана дидед? бо ҳоли як гала ина инҷа хамир дорем. мо хамир дорем. инҷа равғана рехтам болои хамирва. Давай я пока почитаю смс-ки.
салом, шумо беҳтарин зан ҳастед. Саломат бошед. Хуш омадед ба эфири мо. Адолат Саимова навиштан. Апаи адолат ба фикрам. салом апаҷон, бениҳоят миннатдорман аз шумо. Саломат бошед моҳрӯм. салом алейкум. Созен хубен апаҷон, Мариам навиштан. Ва алейкум салом. Худоро шукр, хуб ҳастем. салом апаҷон, ноне навиштан. Ва алейкум салом. Салом алейкум апаҷон. Муборак шавад апаи моҳрӯ. Давай, держи, Настя, все уже масло готово. Еще не готово. Ладно. ман чун ҳар вақта саросима духтаро ҳозир пирашкия жарид мекунам, баъд хонаи соҷида меравам. Лопнула, что ли? Нет, это масло холодное же было. Балғамам ҳоли тайёр набудаст, хай ҳеҷ гап не. Так, апай моҳруҷон, муборак шавад. Духтаро, смс чота кам, лайк кам. ҳатман дастгирӣ кунед. мигина баҳовадинова, салом апаҷон, ва берачаҳо муборак. илоҳим ҳоҷи бибӣ шавад, қуронхонак шавад. ҳазор раҳмат мигинаҷон, саломат бошед. ҳамин дафъа пирашкиҳои ман нағз наомад, духтаро. Нағз наомада истода аст. хеле ки не то. Так. салом апаҷон, шумо беҳтарин зан. Так, ҳамин иштиҳома кушодед. биёед хонаи мо пирашки хӯрӣ. ман вилкакати кор кардана нағз мебинам, духтаро. хамирам вилкакати алараш мекунам. ҳамаи ҳамин бирён кардан баям вилка мегирам. беҳад вилка қулай ба фикрам. Открой, пожалуйста, форточку, Настя. Так, Абдуна ва духтарони муваффақи атомӣ ба пеш. салом алейкум, сози хуби дугу назаки абуна навиштан. Ва алейкум салом. духтарои азиз, бори дигар хотиррасон мекунам ки онҳое ки то ҳол дар ширкати атомӣ номнавис нестанд, марҳамат духтаро биёед, светочку бери чуть-чуть. марҳамат духтаро биёед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ширкати атомӣ беҳтарин ширкат аст, духтаро. барои чӣ? барои он ки хариди ҳармоҳа надорад. инқадр нағз ёрдамчӣ доред, илоҳим калон шавад. саломат бошед. Настенька ҳамаи кора ёрдам мекунад. ман ба ҳамаи кор ба деҳад духтари чақонак. барои ҳамин духтаро, онҳое ки номнавис нестанд то ҳол, марҳамат биёед. барои онҳое ки аз тоҷикистон ҳастанд, духтарои азиз, айни замон дар арафаи кушодашавӣ дар тоҷикистон, ширкати атомӣ дар арафаи кушодашавӣ. ба ҳамин хотир натарсида номнавис шавед ва дар муддати кӯтоҳ кушода мешавад. шумо ҳам ба зарплата мебароед. то кушода шуданаша шаҳрвандони тоҷикистонам регистратсия мешаванд. регистратсияи глобалӣ ва метавонед шумо просто товарооборот кунед то тоҷикистон ба официально кушода шуда нашад. ва баъдан бисёр савол мешавад оиди пособия. онҳое ки пособия мегиранд, зарар мерасонад ё намерасонад, мепурсанд. не, духтаро, то он вақте ки шумо зарплатаи
баланд намебуроед, касобетон ба 1 грамм зарар намерасонад. Барои чӣ? Барои он ки шумо ҳоли зарплатаи 300 000 200 000 баромадагӣ нестед. Вақте ки дахоти ҳармоҳатон 200 300 000 мешавад ва ИП мекушоед, ана он вақт зарар мерасонад. Албатта дахот ҳисоб мешавад. То он вақта не. ба ҳамин хотир духтаро натарсида биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. Вот это одной рукой держалась. Сильно не нажимай. Чуть-чуть. Так. Ана хайр духтаро. савол дошта бошед, нависед духтарои азиз, саволотонро ҷавоб медиҳам. так шумо модари беҳтарин, ҳамеша хонадонатон пур аз баракот ва хурсандӣ бошад. Омин. ҳазор раҳмат. мебинам инқан аст. Так апаҷон ҳам барои атомӣ гаймарид чӣ доред? Барои гаймарид ҳозир барои гаймарид ана ҳамин хемахем беҳад фоида дорад. Барои чӣ хемахем? Барои он ки ҳамаи ҳамин касалиҳои аутоиммунӣ, касалиҳои артрит, артроз, хулосани инам аутоиммунӣ дохил мешавад. ҳамаш ба фоида дорад. барои ҳамин хемохем гиред, марҳамат хемохем беҳад чизи хуб аст духтаро. Сейчас пожарю. Потом следующий буду накладывать. Чихел духтаро пирожки-ҳом нависед. Так, Парвина чихел. Салом опаҷон, Парвина чӣ ҳол дорад? Парвина Раҷабова. Намедонам хоҳарҷон, Парвинаи ман бисёр вақт гузашт ҳоли надидам. як моҳ пеш дидагӣ будам, 1 моҳ 2 моҳ пеш дидагӣ будам дар кӯча. Дигар надидам рости гап. ана михел духтарои азиз, хамири пирожки ман дар каналам мондагӣ ҳастам. хамири универсалӣ мекунам ман духтаро. вақте ки булочка мекунам шакараша бисёртар, вақте ки барои пирожки бошад кам шакар. ан ҳамон хел рецепт, ҳама рецепташ як хел. баъд амихел хамирам воздуш намешавад. лекин ин дафъа хамир манба махкул нашуд духтаро. рости гап ина пирожкиша бинед, ин қадар манба хамир махкул нашуд. Пока пожарится, да, я почитаю смс-ки. Апаҷон дар Фаберли кор намекунен? Не хоҳарҷон, дар Фаберли кор намекунам. Соро Ғафорова. Ассалому алайкум. Ман охира дар омадам. эфира бурд кардагиҳо табрик мекунам. дар паноҳи Аллоҳ бошед апаёрдобаҷон. барака ёбед апаҷонам. раҳмат хоҳари азиз. пирожки бо чӣ бошад? Пирожки бо картошка.
Масна, подержи пирожки, картошка, Кати Духтаро. Она, Михаил, картошка, Кати. Пирожки, картошка, Кати биоед, ҳама пирожки хури Духтаро. Хамирам беҳад бисёр. Имрӯз то дера пирожки пазӣ мекунем. Чуть-чуть сюда. Парвина Раҷабова. Манам кор ба даром одам меёфта бошам. Дар Фаберлик кор кардам. Кор да даромадам ҳама ай кор. Так. хоҳарҷон Парвина Раҷабова навистагӣ нависед ватсапи манба якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Масъалаи одам ба худо ва шукр мо одамо омада истодааст, кор карда истодаем барои реклама айни ҳол мо ниёз надорем. Барои ҳамин марҳамат биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. Мириқа хушрӯ паузи хезам манам кунам. Пазед шумоям пирожки духтаро ҳаматон мотиватсия шавад барои шумо барои пухтупаз. Ана ҳамин ман ҳар рӯз дина булочка пухтагӣ будам. ҳоли видеоша монтаж кардагим не пагою пагаи дига монтаж мекунам мепартум. Ман ҳар рӯз ягон чи мепазам, ягон чизи хонагӣ, ягон випечкаи хонагӣ ҳатман барои фарзанду тайёр мекунам. боз имрӯз баъди пирожки пухтан валберис меравам духтаро. як-ду чиз заказ кардагиам барои шумо ҳатман падилитса мекунам. Барои стол скатерть заказ кардам ва барои шумо албатта эфир мекунам ёки видео мекунам. ай апаҷон чорта пирожки дар макак дед устоди азизам. биёед сороҷон, биёед пирожки чорта не чилта барои шумо мепарам. марҳамат духтаро, ҳатман биёед. не анакнун инаш нормалми шудааст духтаро. анаминаш нормалми якумаш чихелеки русо мегӯянд первый блин комам. барои ҳамин ина духтарако нормалми мешавад. бояд шипсикати ина ман чапта кунаму лекин наметонам ман шипсикати кор кардан духтаро. фақат ами вилкакати фақат вилка. оиди кор фаҳмидеда духтаро. марҳамат онҳое ки бо мо ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд марҳамат биёед якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ва медонед духтаро ҳастанд онҳое ки номнавис мешаванду дурустпас ана звукаш смс бисёр меомадааст. звук овози смс кати шавҳарам ҷанг кардан намондан. онҳое ки мебиёянд барои кор кардан на смс ва аҳамият метиҳанд. овози смс ин баҳона намешавад барои кор накардан духтаро. ба ҳамин хотир будан мо ва ҳамин хел дусе духтар барои ҳамин смси бисёр шуда аз кор рафтанд. вақте ки шумо коркарданӣ ҳастед, вақте ки шумо муваффақ шуданӣ ҳастед дар ин ё он ширкат, шумо на смс ба аҳамият метиҳед, на мебинед ки шумо чӣ ва бояд аҳамият диҳед духтаро. хариди чӣ гуна дорад, балҳош чӣ гуна аст, месӯзад ё намесӯзад, муносибати наставник қатъи шумо чӣ гуна муносибат мекунад. муҳим ана ҳамин духтарои азиз, муҳим ва смсу дигару дигар чизо не. аз ҳама муҳим барои шумо муносибати наставник, ки наставник чӣ шумоя роҳбаладӣ мекунад. наставник грубе бошад, дағал бошад, ана ҳамин мешавад баҳона шавад барои кор накардану барои аз кор дилмонда шудан. лекин вақте ки наставник шумо кати ҳурмату иззат кати муомила мекунад, шумо бояд кор кунед.
ба фикрам ки уже онҳое ки кор кардан намехоҳанд баҳона меёбанд. Ана ин хел, ана вай хел гуфта баҳона меёбанд. Ширкати Атомӣ беҳтарин ширкат духтаро. Ман доимо мегӯям наставникам ба доимо спонсорамро мегӯям ки барои чӣ мана барвақт даъват накардед ҳамин корба. Кори беҳтарин аст духтарои азиз. Ман агар медонистам ки кор ҳамин хел осон аст, ман барвақт инҷо меомадам. Ана ҳамин хел духтарои азиз. Так чӣ навистагӣ ман ҷо вақтиям? Рецепташа гӯед илтимос. На, слушай, держи. Рецепташ духтаро хамири универсальный ман рецепташ ҳамин ки дрожжи ман апаракати тайёр мекунам духтаро. Дрожжи магнит ҳастку 21 рубли магнитро мефурӯшам. Ана ҳамон дрожжи мегирам, нимаша илова мекунам, апара мекунам. Апара ин чист? Дрожжи, камтарак шир, ним стакан шир, ним стакан оби ҷӯшидагӣ алараш мекунед. 2 қошуқ орд кати алараш мекунед, меистад 1-10 дақиқа, баланд мешавад, уже хамир мешӯред. Хамир ба чӣ илова мекунед? Хамир ба тақрибан 100 грамм равғани растанӣ, 1 қошуқ шакар, намак, тамом духтаро. Дигар ягон чиз илова намекунед. Шир дошта бошед шир. Ман ҳар вақт илова намекунам шир. Ана ҳамин кати хамир воздушный мешавад, аҷоибот мешавад. Ина бинед духтаро, ина бинед. Ина пирашкия бинед. Ана ҳамин хамири универсальный, ана ҳаминаш хуб ки воздушный мешавад. биёед духтаро, яктагӣ кофе мекунам. Кофеи Атомӣ кати пирашки кати шумоя меҳмон мекунам. Так Амина апа аҷоиб гап мезанен. Шумо баҳонаи шавҳар накунен мегӯем. Ҳозир як хел мардак намехоҳад занаш 24 соат дар телефон дасташ бошад. Ҳама чиз ёфта мешавад, шавҳар зиндагии обод ёфта намешавад. Калатон кор фармонед. Амина хоҳари азиз, калаи ман беҳад кор фармудагӣ. Агар ними калаи ман шумо ба мебуд, ҳама ҷоя гулистон мекардед. хоҳарҷон, ман нагуфтам ки шавҳаратона гӯш накунед. Ман гуфтам ки смс-а беззвучный кардан мумкин гуфтам. Шумо аввал бо диққат гапои мана гӯш кунед хоҳарҷон. Ман ҳеҷ вақт намегӯям ки шавҳаратона гӯш накунед, кор кунед намегӯям. Ман гуфтам ки одами кормекардагӣ ва смс баҳона намешавад гуфтам. дар бораи ин ман шавҳара гӯш накардам, ҳеҷ вақт ин гапа ман намегӯям. Намехел духтаро ҳастанд баъзан одамое ки гапа то охира гӯш намекунанд, маънои гапа намефаҳману умуман дарк намекунанд дар бораи чӣ суҳбат рафта истодааст, чӣ гуфта истодаи, ки чӣ мегӯянд намефаҳмӣ гапошона. Так ҳамин пирашкиҳотона ба дилам рафт, наздик мебудам, мерафтам. биёед ҳолиам Тахмина Қурбонова. Салом Рудубахон. Ва алайкум салом Тахминаҷон. саломатӣ нағз ме. Тахмина ин ҳамсинфам ба фикрам. нағз раҳмат Тахминаҷон. бале мам. Чӣ хеле Тахмина, саломатиҳот, зиндагӣ, аҳли оила ҳама нағз.
ҳозир духтаро тез замин пирашки пазам. Так, фарзандон нағзанӣ, бале ҳаман аст. Так, апаҷон, ман зан соҳиби 6 фарзанд, хеле дӯстатон медорам шуморо. Раҳмат, раҳмат, Ансорҷон навистагӣ. Саломат бошед. Салом, рецептиша партоед пирашкитона ҳатман мепартон хоҳад. Дар канали мо ҳаст рецептами пирашкиҳо ҳаст. Метавонед даромада бинед. По времени сейчас еще 4 минуты, Настя, и все, и закончим, потому что за далеко надо пойти. Так, набирачаем калонш соус ми. Бале, набирачаем калонш соус, худова шукр. Рецептиша гуфтам, амма Гулшодиева навиштагӣ. Шир, камтарак шир 1 стакан, шакар 1 қошуқ, намак ва равғани растанӣ 100 мг. Чё с тобой, Настя? Нормально? 100 мг равғани растанӣ. Тамом анамин хел хамира мешӯред. Хамир ҳамин хел сабука, ки хамирои воздушный мешавад. Дидед? ана ҳамин хел, духтарои азиз, шумо келинатонро ҷудо кардед, чанд хонага чанд сум харидед? Бале, келина ҷудо кардем, духонагӣ 1,5 миллион бахаридем. Шаҳри Мова хона арзон. Раҳмат, Тахминаҷон, саломат бошед. Хай, духтаро, эфиртон мечаспад кам кам. Ҳа, эфир мечаспад. Духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфира ба охир расонем. Онҳое ки хемухем бурд кардан табрик мекунем то эфирҳои оянда. Духтаро, худо хоҳад эфири оянда эфира дурудароз мекунем, барои он ки ҳозир кор бисёр пирашки бояд бирён кунам, баъд барои маликаи гирифтанӣ равам. Ана михел, духтаро, саломат бошед, сарбаланд бошед.